ба телефонҳои баъзе муштариёни ширкатҳои мобилӣ смс паёмак омада аз онҳо дархост шудааст ки то санаи 3 апрел IMEI ё рақами байналмилалии дастгоҳи мобилии худро расман сабт намоянд. бар асоси ин огаҳинома сокинон феълан метавонанд тариқи ройгон чунин амалро анҷом диҳанд. мақомот ин иқдомро ба таъмини амният раб медиҳанд, вале бархе коршиносон бар ин назаранд, ки чунин амал дар баробари назорат болои сокинон ҳадафҳои дигар низ дорад. барои он ки вақте ки мо ҳамин IMEI рақамҳоро сабти ном мекунем, якумаш ин ки ин танҳо то 3 апрел мувофиқи ҳамон дастурҳо ройгон аст. Аммо пас аз он чӣ мешавад? Агар ки ин чиз боз хизматрасонӣ пулакӣ шавад, ин хизматрасонӣ тамоман зиёдатӣ аст, ки ба кисаи мо ба манфиатҳои мо бархурд намекунад. Ва аз ин нуқтаи назар шояд ки мақсади асосӣ боз ҳам ҷамъоварии маблағ аз шаҳрвандон ва аз истифодабарандагони алоқаи мобилӣ бошад. ҳукумати Тоҷикистон қарори сабти рақами IMEI ҳама гуна телефони мобилӣ, планшет ва ноутбукҳоро моҳи марти соли 2020 содир карда буд. масъулони хадамоти алоқа эҳтимоли пулакӣ шудани хизматрасониро дар ин самт тасдиқ намуда таъкид мекунанд, ки ҳадаф пешгирӣ аз амалҳои ғайриқонунист. пешгирии истифодаи ғайриқонунӣ, истифодаи таҷҳизотҳое ки сифаташ паст аст, дуюм пешгирии қочоқ, ворид намудани ҳамин таҷҳизотҳои ниҳоии телефонҳои мобилӣ, воситаҳои радиоэлектроники барои истифода бо симкарт баромонда мешавад, пешгирӣ карда мешавад. рақами IMEI рамзи 15 рақам аст, ки маъмулан дар пушти телефон, зери батарея ва ё менюи танзимоти телефон пайдо мешавад. ҳамчунин шумо метавонед ситорача панҷара 06 панҷараро зер карда рақами IMEI худро дар экрани телефон пайдо бикунед. муҳим аст, ки рақами IMEI худро бехатар нигоҳ доред ва бо шахсони дигар мубодила накунед, зеро он метавонад барои пайгирии макони телефони шумо ва ё назорати фаъолияти шумо истифода шавад. ба иттилои хадамоти алоқа, ширкати Net Solution дар ин самт хидматрасонӣ мекардааст, вале намояндагони ширкат ҳозир нашуданд мавзӯъро шарҳ диҳанд. маълум нест соҳиби ин ширкат кист. баъзе корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ низ нигаронӣ доранд чунин иқдом барои онҳо норӯшан аст.